Устоди донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров Тоҷибой Султонзода ҳастанд, ки ман он касро ба барномаи имрӯза хайрамақдам мегӯям. Ва дӯстони азиз, ин лаҳза он ғазалеро, ки мо бояд шарҳу тавзеҳ диҳем, онро барои шумо муаррифӣ кунем, садо медиҳад ва бинандагонро хоҳиш мекунем, ки ин ғазалро ба пуррагӣ гӯш кунанд. Ҷаҳони пурзи мақсуд аст, роҳи равшану пайдо. Дариғо ташналаб хоҳем мурдан дар лаби дарё. Касе каз талъати хуршед ҷуз гармӣ намебинад, дило маъзур медораш, ки дорад чашми нобино. Ба бӯи васли ӯ мехӯр ғами ҳиҷрон, ки хуш бошад кашидан заҳмати хор аз барои роҳати хурмо. Зи хуршеди ҷамоли ӯ шаби соҳибдилон равшан, ба даври қадди ӯ бигирифт кори ошиқон боло. Магӯ, магӯ карбоби дил рафтанду шаҳри ишқ шуд холӣ. Ҷаҳон пур шамси Табрез аст, марди кӯчу Мавлоно. Ба кунҷи эминӣ натвон нишаст аз чашму зулфи ӯ, ки дар ҳар гӯшае шӯр асту дар ҳар хонае ғавғо. Ба ноаҳл ар нишон додӣ камол аз хоки даргоҳат, кашидӣ кӯҳли биноӣ вале дар дидаи аъмо. Хуб, дӯстони азиз, ҳамчуноне ки ин лаҳза шумо ин ғазалро шунидед ва пеш аз он ки ин ғазали маъруфи Хоҷа Камоли Хуҷандиро шарҳу тавзеҳ диҳем, ман мехоҳам зикр кунам, ки меҳмони азизи мо Тоҷибой Султонзода, ки имрӯз дар барномаи мо ҳузур доранд, ҳамроҳи худашон як армуғонеро ҳам оварданд. Армуғонеро оварданд бо номи шарҳи 20 ғазали Камоли Хуҷандӣ. Ва ин китоб, ки дар шаҳри Душанбе интишор шудааст, аз ҷониби ду нафар суханшиносон, яке Тоҷибои Султонӣ ва дигаре Равшан Ҳамроҳ, 20 ғазали Хоҷа Камоли Хуҷандӣ мавриди тавзеҳу ташреҳ қарор гирифтааст. Ва ман фикр мекунам, онҳое ки ин китобро дарёб мекунанд, барои худашон як равзанаи тозаеро хоҳанд кашф кард. Ва ман Тоҷибои Султонзодаро бо нашри ин китобашон ва ҳамчунин бародари арҷманди мо Равшан Ҳамроҳро муборакбод мекунам ва фикр мекунам, ки ин китоб дар арафаи 700-солагии шайх Камоли Хуҷандӣ яке аз армуғонҳои беҳтарин ҳадя аст. Муборак бошад. Хуб, дӯстони азиз, чун анъана мо мегузарем ба шарҳи ғазале, ки алон мову шумо дар оғози барнома шунидем. Ҷаҳони пурзи мақсуд аст, роҳи равшану пайдо, дареғо ташналаб хоҳем мурдан дар лаби дарё. Ман ин лаҳза хоҳиш мекардам аз Тоҷибой Султонзода, ки дар мавриди байти аввали ғазали мазкур фикру ақидаи худашонро баён кунанд. Марҳамат. Ташаккур. Чуноне ки шумо таъкид кардед, воқеан яке аз ғазалҳои бисёр марғуб, дилнишин ва хушоҳанги Камоли Хуҷандӣ ҳамин ғазале ҳаст, ки инҷо зикр гардид. Ва мисли аксари ғазалҳои Камоли Хуҷандӣ ин ғазал ҳам, дар ин ғазал ҳам калимаю ибораҳое ки душвор ва ниёз ба тавзеҳ бошад вуҷуд надорад, вале бо як латофат ва баёни бисёр зебо маънисозӣ сурат гирифтааст. Ва ончуноне ки дида мешавад, Дар байти аввал ҷаҳони пур зи мақсуд асту роҳи равшану пайдо, дареғо ташналаб хоҳем мурдан бар лаби дарё. Яъне шоир инҷо мегӯяд, ҷаҳон пур аз мақсуд аст. Агар мо ба дидаи ботин нигоҳ кунем, дунё ҳама ҷо барои мо мақсуде омода кардааст ва роҳе ҳам равшану пайдо ҳаст, роҳе ҳам вуҷуд дорад, вале мутаассифона мо дар лаби дарё ташналаб хоҳем мурд. Яъне инҷо мурод аз дарё дарёи мақсуд аст, мақсад аст, мақсуд аст. Яъне ҷаҳон вақте ки пур аз мақсуду роҳу равшану пайдо ҳаст, танҳо онҳое дар лаби дарё ташналаб хоҳанд мурд, ки аз вуҷуди ҳамин дарёе ки дар канорашон ҳаст огоҳӣ надоранд. Ва аз ин нуқтаи назар, яъне инсоне ки ба шинохти ё ин ки маърифати асли воқеа ё ин ки ҳодисаҳо даст надорад, яъне музтариб аҳвол ҳаст ва дар канори ҳамин манзили мақсуд истодааст, аммо ҳамин чизро нашинохтааст ва мисоли ҳамон ташналабе ҳаст, ки худ дар канори дарё қарор дорад, вале ташнагии худро наметавонад бишканад, яъне аз вуҷуди об огоҳ нест, хабардор нест. Ва ин байт ишора аст ба баёни ҳамон машраби пайравони мактаби ваҳдати вуҷуд, ки Камол ҳам аз пайравони ҳамин мактаб аст, ки холиқ ва маъшуқи азалиро дар ҳама ҷо ҳозиру нозир мебинанд, вале онҳое ки аз ин машраб бебаҳраанд, дар канори дарёи мақсуд ташнакомонанд. Ва агар аз дидгоҳи ҷаҳони имрӯзӣ ҳам нигоҳ кунем, бисёр ҳолатҳое мешавад, ки мо дар канори як масъалае истодаем, ки метавон ба суҳулат онро дар тасҳили он, дар ҳалли он ҳиммат гуморид, аммо бар сабаби надонистан ё дуруст маърифат накардани ҳамон ҳолат мо наметавонем, ки барои ҳалли ҳамин масъала муваффақ бошем. Ва албатта калимаи дарё, ки дар ҳамин байт истифода шудааст, асли ё ин ки ҷавҳари ҳар чизе ҳаст. Мавлавӣ ҳам дар як байти бисёр зебои худаш мегӯяд: мо зи болоем, боло меравем, мо зи дарёем, дарё меравем. Ва дар ин ҷо вақте ки нигоҳ мекунем, дарё ба маънои асли вуҷуд ҳаст. Яъне ки азбаски дар ҳамин ғазал ҳам ишораи ба Мавлоно ва Шамси Табрезӣ ҳаст, мо фикр мекунем, ки дар пирояи он андешаҳое ки яъне мурод аз дарё мақсуд ҳаст, шайх Камоли Хуҷандӣ ҳам ҳамин матлабро истифода кардааст ва маъниро баён кардааст. Яъне дар дунё ҳама барои мо роҳҳои равшану ҳамворӣ вуҷуд доранд, аммо роҳе ки моро ба мақсад мебарад, мо танҳо бояд ба дидаи ботин онро маърифат кунему шиносем. Бале, хуб, шумо инҷа як тавзеҳи мукаммал, як тавзеҳи хубе додед. Баҳрҳол, ман мехостам ҳаминҷа ҳам таваҷҷӯҳи шумо, ҳам таваҷҷӯҳи бинандагони азизамонро ба ҳамин иборати лаби дарё, на дарё, балки лаби дарё. Масалан, Мавлоно ҳам мегӯяд, ки ман чу лаб гӯям, лаби дарё бувад, ман чу ло гӯям, муроди ло бувад. Ва инҷа шумо ишора ҳам кардед, ки инҷа вақте ки Мавлоно, вақте ки Камоли Хуҷандӣ ҳамин ғазала гуфтааст ва ҳамин ғазалам аз ин ғазал, ки ғазали ирфонӣ аст, аслан ғазали ирфонӣ аст, ва инҷа шумо аз мафҳуми ваҳдати вуҷуд ҳам ёд кардед. Аз ҳамин нуқтаи назар ман бисёр мехостам, ки як таваҷҷӯҳи мову шумо ба ҳамин лаби дарё, ба андешаи шумо, на дарё, балки лаби дарё, ин чӣ маънӣ дорад? Бинед, ки ман чу лаб гӯям, лаби дарё бувад, ман чу ло гӯям, муроди ло бувад. Бибинед, ин ҳамин лаби дарёи Камоли Хуҷандӣ моро ба лаби дарёи пурталотуми Мавлоно Ҷалолиддин Румӣ мебарад дигар. Хуб, мурод аз лаби дарё, яъне маконе ки он ҷое ҳаст, ки мо ба мақсуд хоҳем расид, яъне канори дарё, лаби дарё. Албатта, ин мафҳуме ҳаст, ки ончуноне ки таъкид кардед, умуман мурод аз дарё дарёи маърифат, ирфон фаҳмида мешавад. Ва лаби дарё, яъне канори дарё. Вақте ки мо дар канори дарё ҳастем, яъне ба асл наздик ҳастем. Ва мақсад ҳамин ҳаст, ки ҷаҳон пур аз чӣ ҳаст? Ҷаҳон пур аз мақсуд аст, роҳ равшану пайдо ҳаст, аммо мо дар канори дарё ҳастем, яъне дар назди дарё ҳастем, вале ташналаб ҳастем. Ташналаб онҳое ҳастанд, ки аз ҳамин асл, аз ҳамин моҳият, аз ҳамин вуҷуд огоҳ нестанд. Албатта, ин байт дар робита бо байти дигари ҳамин ғазал, бо байти дуюм, боз ҳам равшантар тавзеҳ меёбад. Бале, хуб, инҷа гузашта аз ин, вақте ки мо, шумо ки аз нафарҳое ҳастед, ки таҳқиқоти шумо ба шарҳҳо, махсусан ба шарҳҳои ирфонӣ бахшида шудааст, албатта шумо медонед, ки вақте ки дар бораи мафҳумҳои, ҳамин мафҳумҳои мавҷуда аз қабили замину саҳрою дарёю кӯҳу осмону ҳатто дарахт, ин мафҳумҳо дар мавриди тавзеҳи ирфонии худашон маъниҳои тозаи худашонро касб мекунанд. Мехел ва инҷа ҳам вақте ки мо дарё гуфтем, дарё мегӯянд, ки ҳатто баъзе аз шориҳон дар мавриди дарёи Мавлоно гуфтанд, ки дарё ин маърифат аст, дарё ин Шамси Табрезист, дарё ин Муҳаммад паямбар аст, дарё ин Мавлоно Ҷалолуддин Румӣ аст, дарё ин Девони Кабир аст, дарё ин Маснавии маънавӣ аст. Ҳамин хел, яъне он чи ки инҷа гуфтед, ман мехоҳам ҳамин хеле ҷамъбаст кунам, ки яъне бо вуҷуди ҳамаи он бозёфтҳои маънавие, ки инсон мекунад, ҳанӯзам наметавонад ба маърифати аслии оламу фазо бирасад. Ҳамин хел. Дуруст аст, ончуноне ки як тарафи матлаб. Як тараф ҳаст ва худи Шайх Камол ҳам дар мисраи аввал мегӯяд: ҷаҳоне пур зи мақсуд аст. Пас лаби дарё ишора ба дунё ҳам ҳаст, ба дунё ҳаст. Яъне мо на маънии ин дунёро мефаҳмем. Яъне як чизи ҷолиб аст, ки инсон, ба қавли шоир, мегӯяд, ки 72 сол фикр кардам шабу рӯз, маълумам шуд, ки ҳеҷ маълум нашуд. Яъне ҳамин хел. Саломат бошед. Хуб, дӯстони азиз, мо ин лаҳза мегузарем ба байти дигар: касе каз талъати хуршед ҷуз гармӣ намебинад, дило маъзур медораш, ки дорад чашми нобино. Чуноне ки таъкид кардем, байти мазкур бо байти аввал иртиботи қавӣ дорад. Вақте дар байти аввал, яъне ҷаҳон пур аз мақсуд аст, вале роҳ ҳам равшан ҳаст, вале мо ташналаб ҳастем дар канори ҳамин ҷаҳон, яъне ба мақсуд нарасидем, ё он чуноне ки бо мафҳуми дарё ифода шудааст, дар назди дарё ҳастему аз асл, аз моҳияти он огоҳ нестем, мегӯяд. Дар байти дуюм ҳам тақвияти байти аввал ҳаст, ки касе каз талъати хуршед ҷуз гармӣ намебинад, оне ки аз, яъне талъат ба маънои рух, рухсора, рӯй, аз рӯи хуршед, яъне офтоб, ба ҷуз гармӣ дигар чизро эҳсос намекунад, ту ӯро маъзур дор, дило маъзур медораш, ки дорад чашми нобино. Маъзур дор, ки ӯ чашми нобино дорад. Дар мисраи дуюми ҳамин байт калимаи маъзур истифода шуда истодааст, дар байти аввал, мисраи дуюм, калимаи дареғ. Яъне ин байтҳо хеле ба ҳам иртиботи наздик доранд, мафҳумҳо ба ҳам иртиботи наздик доранд. Яъне офтоб ба ғайр аз он ки манбаи гармӣ ҳаст, боз ҳам манбаи рӯшноӣ ҳаст, хайру саховат ҳаст, равшанӣ ҳаст, покӣ ҳаст, сафо ҳаст. Вале онҳое ки чашмашон кӯр ҳаст, аъмо ҳастанд, онҳо танҳо аз офтоб ба ҷуз гармӣ дигар чизе эҳсос намекунанд. Фақат эҳсоси гармӣ. Инҳо эҳсоси равшанӣ, покӣ, сафо ва дигар сифатҳои хоси офтобро наметавонанд ки маърифат кунанд. Ва Шайх Камол ҳам мегӯяд: оне ки аз талъати офтоб ба ғайр аз гармӣ эҳсос намекунад, монанди он аст, ки монанди кӯре ҳаст, ки чашми бино надорад, ва ӯро маъзур дор, ки ба ғайр аз гармӣ дигар чиз эҳсос карда наметавонад. Яъне инсонҳое ки дар дунё аз, яъне мазоҳири дунёӣ, ба ғайр аз ҳамон чизе ки зоҳиран ба он менигаранду аз он маънӣ мебардоранд, ба асли, масалан, сабаби офариниш аз чӣ иборат аст ё ин ки сарфаҳм намераванд. Ё Мавлоно мегӯяд, ки бехабар будан он ҷон аз гурӯҳ, кӯҳро дида надида кон ба кӯҳ. Мо зоҳиран мебинем, зоҳиран кӯҳро мебинем, аммо онҳое ба асли маърифат мерасанд, ки на танҳо кӯҳа мебинанд, балки конро дар бағали кӯҳ ҳам дарк мекунанд. Инҷо ҳам ишора ба ҳамин матлаб ҳаст, ки онҳое ки чашми, албатта, инҷо мурод аз нобино онҳое ки наметавонанд ба маърифати зоҳири ҳамин дунё расанд, ба маърифати умуман дунё расанд ва дарк кунанд ва аз ҳар камоли ҳар зарра, аз камоли ҳар вуҷуди ин дунё, яъне асл ё моҳияти онро шинохта тавонанд. Хуб, ман ҳам ҳамин хел фикр мекунам, ки бармегардем ба матлабе, ки дар мавриди тавзеҳи байти аввал гуфтем. Сухан бозам дар мавриди мафҳумҳо меравад, монанди мафҳуми дарё, мафҳуми кӯҳ. Инҷа як мафҳуми хуршед аст, яъне офтоб аст. Яъне бубинед, ки ҳамин офтоб аз назари Камоли Хуҷандӣ чист? Яъне офтоб, шояд инҷа офтоб Худованд аст, шояд офтоб инҷа маърифат аст, ё ҳатто ман ҳамин хел фикр мекунам, ки офтоб худи Камоли Хуҷандист ё офтоб Мавлоност. Ҳамин хел, яъне бинед, ки онҳо мегӯянд, вақте ки як нафар нобино аз офтоб, аз нури офтоб ба ҷуз гармӣ чизе намебинад, маъзур медорем барои он ки ӯ кӯр ҳаст. Вақте ки ӯ кӯр аст, аз он нуре, ки аз он шуо бехабар аст, фақат гармӣ эҳсос мекунад. Ва онҳое ки, он инсонҳое ки мегӯяд, акнун агар ӯ аъмои зоҳирӣ бошад, инсонҳои кӯрдил наметавонанд, ки асли матлаба фаҳманд. Чӣ хел ки шумо инҷа мисоли ниҳоят хуб овардед дар мавриди кӯҳу кон. Ҳамин хел кӯҳ мебинанд, лекин кон намебинанд. Мана ҳамин хел мо имрӯз ҳамин хелам тавзеҳ доданамо мумкин ба хотири шарҳи ҳамин байт. Чӣ масалан, дар назди ман се китоби, масалан, Хоҷа Камоли Хуҷандӣ аст. Акнун бибинед, ки ин ҳам ҳамун офтоб аст, ин ҳам ҳамун дарё ҳаст. Шояд мо дар лаби дарёи шеъри Камол истодем, дохил нашудем, ё мо аз ин офтоби шеъри Камоли Хуҷандӣ фақат чи як зебоиҳое мебинему шояд асли матлаб дастрас карда наметавонем. Бале, ба таври ва шояд аз ҳамин нуқтаи назар мо ҳам ҳамун нафаре бошем, ки инҷа Камоли Хуҷандӣ мегӯяд, ки нобино ҳастанд, аъмо ҳастанд. Ин ҳам ҳаст, зеро имрӯз мо ба умқи маъниҳои бузургони худамо, ба он сатҳе, ки бояду шояд мо рес наметавонем. Ман на ман даъво мекунам, на шумо даъво мекунам ва камтар касое ҳастанд, ки даъвои онро дошта бошанд, ки кулли, масалан, чия дарк карда бошанд ва ҳамин байта ба ҳамин масоба мо метавонем шарҳу тавзеҳ дода бошем. Хел хуб, саломат бошед. Хуб, мегузарем ба байти сеюм, ба байти сеюми ғазали Мавлоно, ғазали Хоҷа Камоли Хуҷандӣ. Хоҷа Камоли Хуҷандӣ мегӯяд: ба бӯи васли ҷон мехӯр ғами ҳиҷрон, ки хуш бошад кашидан заҳмати хор аз барои роҳати хурмо. Бале, ва ин байтро метавон аз ду дидгоҳ маънӣ кард: яке аз дидгоҳи ишқи заминӣ ва дигаре аз дидгоҳи ирфонӣ. Агар мо аз дидгоҳи зоҳирӣ ё ин ки аз дидгоҳи заминӣ маънидод кунем, ба бӯи васли ҷон мехӯр ғами ҳиҷрон, ки хуш бошад, яъне васли ба бӯи, яъне ба умеди васли маҳбуба ё ин ки маҳбуб ғами ҳиҷрон кашидан бисёр хуш аст, зеро бисёр хуш аст, вақте ки ба хотири расидан ба хурмои ширин кас заҳмати хорам бояд таҳаммул карда тавонад. Ин албатта як маънӣ дорад, яъне барои расидан ба мақсад. Матлаб он аст, ки барои расидан ба мақсад ягон роҳи осоне нест, ки мо ба зудӣ ба ягон матлаб, яъне ба хостаи худи мо ҳаст, ки ин хоста орзу, орзуи ширин аст, албатта ба хурмо инҷа монанд карда шудааст, ба осонӣ расидан мумкин нест. Ҳама кор ба душворӣ. Албатта, вақте ки монеаҳо паси сар мешаванд, пас инсон ба ҳамон чиз дастрасӣ пайдо мекунад. Ва агар мо ба ҳар чизе ки фалсафаи зиндагиам ҳамин аст, ки ҳар чи ки барои мо ба осонӣ ба даст омад, мо она ба қадраш ҳам наметавонем бирасем. Яъне ҳар чӣ бояд барои расидан ба ҳар асл, ба умуман мақсад, орзу, мо бояд саъю талошу кӯшиш намоем. Ва дигар, агар мо аз дидгоҳи ирфонӣ маънидод кунем, инҷо ба маънии ирфонӣ, яъне пайвастани рӯҳ ба асли хеш ро ифода мекунад. Ба бӯи васли ҷон мехӯр ғами ҳиҷрон, ки хуш бошад, яъне барои баргаштан ба асли худ ту дар ин дунё чӣ қадар ки азоб кашӣ, яъне дар ҳиҷрон бошӣ, дар фироқ бошӣ, ин хуш аст ва монанди он аст, ки як нафар барои расидан ба роҳат тир хурмо заҳмати хорро мекашад. Пас Ба хотири дарёфтани давлати васли ҷонон таҳаммул кардан аз ғами ҷудоӣ, чуноне ки инҷа фироқ мегӯяд, фироқ бисёр ширин аст, зеро мегӯяд шайх Камол, ҷудоӣ ва ҳиҷрон дар пай висолро ҳам дорад. Яъне тавассути ана ҳамин ҷудоӣ ва фироқ инсон метавонад, ки ба васл роҳ ҷӯяд ва бидуни ин албатта мумкин нест. Ва чунон аст, ки агар мо хоҳем, ки хурмои ширин хӯрем, матлаб аз хурмо албатта ҳар мева ҳаст, метавон ҳар меваеро мисол овард. Албатта, вақте ки хурмо дар дарахти хурмо дар вуҷудаш хор дорад, шояд вақте онро аз дарахт ҷудо мекунем, дасти мо як озор мебинад. Яъне ҳамин озор ба хотири расидан ба ҳамон ширинӣ буд. Аз ин хотир барои расидан ба асл ё ин ки ба мақсад, ба маъшуқ, ба матлуб, яъне таҳаммул кардани фироқ ё ин ки ҳиҷрон бисёр муҳим ҳаст ва ногузир ҳаст, мегӯяд. Ва дигар нуқтаи назар он аст, ки мурод аз хор инҷо мо метавонем душманро ҳам ҳисоб кунем, яъне душман ё ин ки рақиб. Албатта, ин дар адабиёти мо ҳамин маъни хеле зиёд истифода шудааст. Яъне агар мо мурод аз хор душманро дар назар дошта бошем, барои он ки ба маҳбуба, ба маъшуқа расӣ, бояд ту дар мубориза бошӣ, бо рақиб дар мубориза бошӣ. Пас ҳаёт ҳам маънӣ пайдо мекунад, лаззати дигар пайдо мекунад ва бо ҳамин мубориза ҳам дар айни замон барои инсон як лаззат мебахшад. Камол ин маъниро дар чанд ҷои дигар ҳам истифода бурдааст, яъне лаззат бурдан аз ҷаври душманро дар як байти бисёр зебои худаш ҳам хел мегӯяд, ки мову ҷаври душманон бурдан ки дорад лаззате, ҳарчи баҳри дӯст бар ҷон аз дилозорон расад. Яъне барои ба дӯст расидан ҳар чӣ ки аз дилозорон ба мо мерасад, ин барои мо як лаззат мебахшад. Пас матлаб равшан мешавад, ки яъне барои расидан ба асл, яъне ба он чизе ки мо матлаб дорем ё мақсуд дорем, хуш аст мо заҳмат кашем. Заҳмати мо албатта дар пай ҳатман роҳат дорад. Саломат бошед. Хуб, инҷа аз назари шеърият ҳам хору хоро воқеан як шеърията таъмин кардааст. Ва инҷа он матлабе ки шумо гуфтед, ман мехоҳам бо як байт хеле як ҷамъбаст кунам. Як шоири асри 18, ба фикрам, мегӯяд, ки шоми ҳиҷрон аз сабоҳи васл хуштар будааст, чун дар ин умеди васл асту дар он бими фироқ. Яъне бинед, ҳатто яъне барои худашон азоби алими фироқа беҳтар медонанд, ба хотири он ки зимни он умеди висол аст. Вале висола писанд намекунам, ба хотири он ки инсон ки агар дар висолу васлат бошад, бими ҳиҷрон аст. Бинед, инҷа ба ҳамин як чизе ҳаст, ки ба ҳар ҳол бисёр матлабҳое ҳастанд дар осори суханварони мо, ки он матлабҳои ҳар кас ба таври худаш ифода меёбад, валекин матлаб ҳамун асл, ҳамун матлаб ҳамун матлаб аст. Вале инҷа ман як нуқтае мехоҳам ишора кунам, ки ҳамин байти севум ин ҳамоно байти якум, дуввума тақвият мебахшад. Ин ҳам дар маврид, яъне бинед, агар дар байти аввалу байти дуввум инсона олами зоҳира дарк кунад, вале бехабар аз олими ботин бошад, инҷа ишора дорад, ки ба хотири он ки ту олами ботина дарку маърифат кунӣ, бояд заҳмат кашӣ. Барои ту ҳамин хел худ ба худ аён намешавад. Акнун ина бинед, ки агар аз нуқтаи назари тасаввуф нигоҳ кунем, ба хотири расидан ба маърифат онҳо чӣ қадар зинаҳое мегузаштанд. Ҳафт шаҳри ишқро аттор гашт. Ана ҳамин ҳафт шаҳр, ин ҳафт зинаи риёзат буд, ҳафт зинаи азобу оқубат буд. Яъне ана ҳамин чиз ба тавре дар ашъори Камоли Хуҷандӣ ифода ёфтааст. Боз ҳам як масъалаи нозук инҷо ҳаст, ки вақте ки аз дидгоҳи ирфонӣ орифон ҳиҷронро беҳтар аз васл медонистанд, зеро ки дар ҳиҷрон умеди висол ҳаст, аммо дар висол ҳатман ки дар паяш фурқат ҳаст, ҷудоӣ ҳаст. Яъне аз ин дидгоҳ як маънии бисёр хуберо Камол баён кардааст. Хуб, мегузарем ба байти чорум, ба фикрам. Хуб: зи хуршеди ҷамоли ӯ шаби зиндадилон равшан, зи хуршеди ҷамоли ӯ шаби зиндадилон равшан, ба даври қадди ӯ бигирифт кори ошиқон боло. Бале, ин ҳам, ин байт ҳам дар тақвияти абёте ки дар боло зикр шуд. Инҷо калимаи зиндадилон ҳаст, ки дар ин байт ба маънои ошиқон ва дилбастагони маъшуқ аст ва дар шеъри Камол зиёд истифода шудааст. Яъне мақсад аз зиндадилон равшанзамирон, бедордилон мурод аст ва маънои дигаре ҳам мо метавонем барои зиндадилон пайдо кунем, ки ин ба маънои шабзиндадорон, онон ки бо дуову ниёиши шабона яъне машғул ҳастанд, инҳо ҳам шабзиндадор ҳастанд. Ва Камол дар як байти худаш мегӯяд, ки шаби қадр аст, марав эй дили ҳақ дида ба хоб, шаби қадр аст, марав эй дили ҳақ дида ба хоб, ки сари зиндадилон ҳайф бувад бар болин. Яъне инҷа ба ҳамон маъное ки гуфтем, шабзиндадорон онҳое ки яъне шаб хоб нарафта, риёзат кашида ба ниёиш машғул ҳастанд. Ва аз чуноне ки мо аз ду дидгоҳ ба ин масъала наздик шуда истодаем ва метавон дар аз дидгоҳи ирфонӣ мурод аз зиндадилон яъне риндон, аҳли тасаввуф ва сӯфиёнро ҳам дар назар дошт, сӯфиёне ки бедордил ҳастанд. Яъне Камол дар як ғазали худаш мегӯяд, ки хоҳӣ ки пеши зиндадилон муҳтарам шавӣ, дар майкада муҷовири Байтулҳаром бош. Яъне инҷа зиндадилон ишора ба риндон ҳаст, аҳли тасаввуф ҳаст, ки дар шеъри Камол ин зиндадилон муқобили мурдадилон ҳам зиёд истифода шудааст, ки онҳое ҳастанд мурдадилон, ки дар дилашон аз партави асрор чизе нест, онҳое ки шаб дар хобанд ва онҳо аз асрори ҳақ, аз асрори ҳастӣ бехабар ҳастанд. Яъне Камол мегӯяд, ки хуфтаи субҳи азал рафт паси пардаи хоб, то шабонгоҳи азал зиндадилон бедоранд. Зиндадилон ҳамеша онҳое ҳастанд, ки огоҳ ҳастанд аз маърифати ҳастӣ. Ва дар маҷмӯъ агар мо хулоса кунем, ҳама хел хулоса аз байти мазкур берун меояд, ки аз анвори хуршеди талъати маъшуқ дили зиндадилон равшан аст ва онҳое ки ҷилваи қадди ӯро мушоҳида мекунанд, ҳамеша дар масаррат ва шодӣ ба сар мебаранд. Яъне аз хуршеди ҷамоли ӯ онҳое ки шабзиндадорӣ мекунанд, ҳатман ба мақсуд мерасанд. Боз ҳам матлаб бармегардад ба байти нахустини ҳамин ғазал, ки онҳое ки шабзиндадорӣ мекунанд, ҳатман яке аз шартош ҳамин будааст, ки барои ба мақсуд расидан риёзат кашидан. Мурод аз шабзиндадорӣ ҳам агар аз дидгоҳи имрӯзӣ ҳам нигоҳ кунем, мурод аз шабзиндадорӣ риёзат кашидан, азоб кашидан, меҳнат кардан ҳаст. Ва ҳамин ба даври қадди ӯ бигирифт кори ошиқон боло. Дар ҳамин маврид ошиқон яъне дилбастагон, маъшуқон, маҳбубон метавонанд ки ба яъне корашон боло гирифт, ба маънои он ки ба матлаб ё он ки ба мақсуди худашон расиданд. Хуб, дар ин маврид ман намехоҳам чизеро илова кунам, ба он хотир ки ин байти шумо ниҳоят муфассал тавзеҳ додед. Фақат як нуқтае мехоҳам зикр кунам, ки вақте ки аз нуқтаи назари шеърият гирем, вақте ки хуршед мегӯяд, хуршед рӯшанӣ аст, вақте ки шаб мегӯяд, шаб зулмот аст, вале ҳамешагӣ поёни шаби сиёҳ сафед аст. Бинед, як ишорае ҳаст. Шаби зиндадилон равшан буданаш ба он хотир аст, ки онҳо албатта ба хуршед мерасанд. Он нафаре ки зиндадорӣ кард, албатта ба хуршед мерасад. Саҳар бармехезад, ки офтоб баромадааст. Яъне ман аз нуқтаи назари чизаш зоҳирӣ гуфта истодам, лекин бинед, ки ана ҳамун чӣ хеле ки шумо инҷа гуфтед, ана ҳамун шаби зиндадилон ҳамрадиф бо заҳмату риёзат аст. Хуб, байти дигаре ки мехоҳем инҷа тавзеҳ диҳем, яке аз байтҳои маъруф аст ва бисёр аз муҳаққиқон ба ин байт руҷӯъ ҳам карданд. Магӯ арбоби дил рафтанду шаҳри ишқ шуд холӣ, ҷаҳон пур шамс Табрез аст, марде ку чу Мавлоно. Аҷиб байти, як шоҳбайт аст. Амихел байти бисёр маъруф аст. Аз як тараф баёнгари иртиботи маънавии шайх Камоли Хуҷандӣ бо Мавлоно Ҷалолиддини Румӣ ҳам ҳаст ва шайх Камол дар ғазалиёти дар чанд ғазалҳои худашон ишора доранд ба Мавлоно Ҷалолиддини Румӣ, аз ҷумла Румӣ ба замини Рум зад нақб, аз хоки Хуҷанд сар баровард. Яъне ки ин ҳам иртиботи шайх Камолро бо Мавлоно Ҷалолиддин Румӣ сариҳан нишон медиҳад. Ва дар ин байт, дар байти болои зиндадилон гуфта буд шайх Камол ва дар ин байт арбоби дил мегӯяд. Яъне ин арбоби дил ҳамон зиндадилон ҳастанд. Магӯ ки арбоби дил рафтанду шаҳри ишқ шуд холӣ, ҷаҳон пуршамси Табрез аст. Марде ку чу Мавлоно, яъне ту чунин фикр накун, ки арбоби дил, яъне зиндадилон, рафтанд ва шаҳри ишқ холӣ шуд. Умуман ҷаҳон пур аз Шамси Табрез аст, аммо марде ку, ки Шамси Табрезро мисли Мавлоно шиносад. Ва албатта, барои тавзеҳи ин матлаб хонандаи мо бояд достони ё ин ки қиссаи бархурди Мавлоно бо Шамсро, ки дар китоби зиёде зикр гардидааст, донанд. Ва чун Шамси Табрезӣ дар соли 642 ба и ҳиҷрӣ ба Куния ворид шуд, дар рӯзгори Мавлоно як табаддулоти бисёр азиме рух дод. Ва ҳамин Шамс буд, ки марди бисёр гумном буд, аммо шайхи бисёр бузург буд, вале гумном буд ва худ ҳам дониста шудан намехост. Ва чун ба Қуния ворид шуд ва дар зимни як суоли худаш маълум кард, ки ӯ як шахси оддӣ нест, яъне Мавлоно, ки то ин вақт як муаллими мадраса ва як донишманди даври худ буд, бо зимни як суолу ҷавоб дарк кард, ки бо як шахсияти истисноӣ чӣ дорад, суҳбат дорад. Ва маҳз шинохта шудани Шамси Табрезӣ, маъруфият пайдо кардани Шамси Табрезӣ иртибот дорад ба Мавлоно Ҷалолиддини Румӣ, ки ӯро зуд баъд аз ин бархурди бисёр таърихию бисёр самовӣ Шамси Табрезиро ба хона овард. Ва инҳо, чуноне ки дар тазкираҳо мастур аст, соатҳои зиёду рӯзҳою шабони зиёде дар канори ҳам нишастанд. Ва худи Шамси Табрезӣ ҳам аслан дар ҷустуҷӯи шахсе буд, ки тавонад ӯро бишносад, ва аз ин хотир ҳамеша дар ниёиш буд ва мегуфт, ки худовандо, шахсеро ба ман бинамой, ки ман тавонам бо ӯ суҳбат кунам. Ва ӯ боре дар ҳамин ниёишҳои худаш дарёфт, ки ӯро иршод мекунанд ба сӯи, раҳнамоӣ мекунанд ба сӯи Қуния. Ва ҳамин хел як садои ғайбиро шунид, ки ту ба иқлими Рум рав, дар он ҷо нафаре ҳаст, ки месӯзад, аммо дуд мекунад, аммо оташаш ҳанӯз равшан нашудааст ва меояд. Ва ҳамин бархурди таърихӣ боис гардид, ки ин Шамси Табрезӣ ва Мавлоно ба ҳамдигар бархурд кунанд. Ва Шамс пурсид, ки мехоҳам аз мастурони худ якеро ба ман бинамоӣ. Пас ӯро раҳнамоӣ карданд, ба Қуния омад ва бо бархурд бо Мавлоно боис гардид, ки номи Шамс дар ҷаҳон маълум шуд. Албатта, достони бисёр бузурге ҳаст ва садҳо китоб ҳам дар ин маврид навишта шудааст. Хуб, чӣ хеле ки инҷа ишора кардед дар мавриди китобҳо, фикр мекунам, барои онҳое ки дар бораи ҳам Мавлоно, ҳам Шамси Табрезӣ маълумоти бештаре пайдо кунанд, дар радифи он китобҳои шумо албатта китоби радифиш ҳам ёдрас кардан зарур аст, ки бо номи Ҷалолиддини Румӣ ҳаст, ки фикр мекунам, махсусан онҳое ки ба забони русӣ балад ҳастанд, бисёр чиза унҷа метавонанд дарк кунанд. Вале бармегардем бозам ба ҳамин матлаб. Инҷа чӣ хеле ки гуфтем, ман мехоҳам, Тоҷибо, як нуктае зикр кунам, ки боз ба мафҳумҳо вақте ки бармегардем, пас дар ҳамин байт ишораи Камоли Хуҷандӣ бармало маълум мешавад, ки инҷа мақсуд кист, дарё кист, зиндадиле ки шабро саҳар мекунад кист. Бинед, яъне инҷа мақсуд Шамси Табрезӣ аст, дарё Шамси Табрезӣ аст ва он зиндадиле ки хуршедам инҷа Шамси Табрезӣ аст ва он зиндадиле ки шабро мехоҳад рӯз кунаду ба хуршед расад, боз Мавлоно Ҷалолиддин Румӣ аст. Бинед, ки ин қадар, яъне дар ҳамин байт як андоза як ҷанбастам мекунад. Чӣ хеле ки шумо нағз ишора кардед, вақте ки офтобе мебинад, яъне Камоли Хуҷандӣ мегӯяд, ки мо дар баробари Мавлоно Ҷалолиддини Румӣ аъмо ҳастем. Яъне ин ҳадди хоксории Камоли Хуҷандӣ аст. Мегӯяд, ки Мавлоно тавонист, ки Шамса шиносад. Яъне ҷаҳон пур Шамси Табрез аст, марде ку чу Мавлоно. Ва мо ҳам имрӯз, мегӯяд, дар ҳамин дунёе ки пур аз мақсуд асту дар ин дунё инсонҳои монанди Шамси Табрезӣ зиёд ҳастанд, вале мутаассифона нафар нест, ки онҳоро шиносад. Ва шояд инҷа ишора ба худаш ҳам бошад, ки як ишораи малеҳ дошта бошад, ки маро ҳам, масалан, нашинохтам. Ҳамин хел шояд, ки аз ин бисёр маъниҳое кашидан мумкин ё не, ҳамин хел. Байт, мисраҳое ки бо калимаи ҷаҳон, мисраи аввал ҷаҳони пур мақсуд аст. ва ҳамин ҷаҳон пуршамси Табриз аст, агар ба ҳам муқоиса кунем, матлаб бисёр равшан мешавад, ки бале, бале, ҳамин тур аст. Яъне ҳар дафъа вақте ки мо ғазалҳои Камоли Хуҷандия тавзеҳ медиҳем, мегӯем, ки ин байтҳо ботинан ниҳоят ба ҳамдигар иртиботи қавӣ доранд, яъне ки як ҳафт ғазали Камоли Хуҷандӣ як асари том аст, яъне онҳо дар алоҳидагӣ наметавонанд мавҷуд дошта бошанд. Мо инҷа мегузарем ба байти мақтаи ғазал, ба мақтаи ғазали мазкур. Шоир мегӯяд: ба ноаҳл ар нишон додӣ камол аз хоки даргоҳаш, кашиди кӯҳли биноӣ, вале дар дидаи аъмо. Яъне байти ҷамъбастии ин ғазалро ман мехоҳам тавзеҳ. Матлабҳо ҳам дар мақтаи ғазал ҷамъбаст гардиданд. Ба ноаҳл ар нишон додӣ камол аз хоки даргоҳаш. Ин ноаҳл дар байтҳои болоӣ ба гунаҳои мухталиф барои мо рӯйнамо шуд, дар сурати нафаре ки вай дидаи нобино дорад, дар сурати онҳое ки шаб зиндадорӣ намекунанд ва дар мавридҳои дигар ҳам зикр гардид. Ба ноаҳл ар нишон додӣ камол аз хоки даргоҳаш, кашиди кӯҳли биноӣ, вале дар дидаи аъмо. Яъне Камол дар мавриди ноаҳл дар девони худаш мавридҳои зиёдеро мо метавонем ки ишороти зиёде дорад ки биёрем. Яъне мурод аз ноаҳл мардуми паст ҳастанд, пастҳиммат ҳастанд, чунон ки мегӯяд: пеши ноаҳлон чӣ ҳоҷат зикри пурдонии камол, донаи гавҳар чӣ резӣ мурғи арзанхӯраро. Ё ҷои дигар мегӯяд ки нест моро сари тӯбову таманнои биҳишт, шеваи мардуми ноаҳл бувад ҳиммати паст. Яъне ин ишора ба калимаи ноаҳл ҳаст, ки дар ҳамин байт ишора шудааст. Ва аъмо, чуноне ки гуфтем, нобино ҳаст ва хоки даргоҳаш хоки даргоҳи дӯст аст. Инҷо мурод хоки даргоҳи дӯст аст, яъне ба нафаре ки ноаҳл бошад, яъне асрори ҳақ, мурод аз хоки даргоҳ албатта асрори ҳақ аст. Асрори ҳақро ифшо кардан, ҳақиқатро фаҳмондан монанди он аст, ки ба чашми як нафар нобино сурма кашӣ. Албатта, вақте чашм нобино ҳаст, сурма барои чашми ӯ фоида надорад. Яъне агар мо дар мавриди асрори ҳақ ба як нафар ноаҳле ки дили ӯ чӣ ҳаст, мисли санг ҳаст, баста ҳаст, агар сухан гӯем, яъне мо кори беҳудаиро анҷом додаем. Чуноне ки Мавлавӣ ҳам боз ҳам ҳамин хел ишора мекунад, ки маҳрами ин ҳуш ҷуз беҳуш нест, мар забонро муштарӣ ҷуз гӯш нест. Яъне инҷо марҳами ин ҳуш, яъне ҳамин ки ҳаст, оне ҳаст, ки вай ноаҳл нест. Ноаҳл ба ҳамин бо маҳрам зид гузошта шудааст. Ва ин байт бори дигар пайвандҳои рӯҳонии шайх Камоли Хуҷандӣ ва Мавлоноро нишон медиҳад, равшан нишон медиҳад. Ва яъне агар мо ба мардуми ноаҳл кӯшиш намоем, ки асрори ҳақро бозгӯӣ кунем, монанди он аст, ки яъне дар чашми як нафар нобино сурма бикашем, то он ки чашмаш равшантар бинад. Ва пас ҳамин мардуми ноаҳл дар боло мисли ҳамон аъмои тасвир шудааст, ки вай ба ғайр аз гармӣ дигар чизро эҳсос намекунад. Яъне дар маҷмӯъ мо чуноне ки мушоҳида мекунем, абёт хеле дар ҳамин абёти ғазали мазкур дар пайванди бисёр қавӣ қарор доранд ва Камол инро дар пардаи рамзу ирфон бисёр пӯшида баён кардааст. Ва Мавлавӣ ҳам мегӯяд, ки шарҳи инро гуфтами ман аз мирӣ, лек тарсам то налағжад хотирӣ. Яъне ман мехостам инро равшантар, ошкортар гӯям, вале метарсам, ки хотире наларзад. Яъне аҳли маърифат ина дарк мекунанд, мефаҳманд, вале онҳое ки ноаҳл ҳастанд, ба дарки ин мафҳум намерасанд. Ва дар маҷмӯъ мо аз ғазали мазкур аз дарк мекунем, ки шайх Камоли Хуҷандӣ дар мавриди аҳлу ноаҳл, дар мавриди зоҳирбину ботинбин, равшанбин ё ин ки зиндадилу мурдадил, ноаҳлу аҳл баҳс мекунад ва нуктаҳои бисёр зариферо ҳам ба зиндагии имрӯзаи мо дар пайванд баён мекунад, ҳам маъниҳои ирфониро баён мекунад. Ва бори дигар яъне муҳаббат, ихлос ва пайвандҳои маънавии худро бо Мавлоно Ҷалолиддини Румӣ баён месозад. Ман мехоҳам як байт алон ба ёдам расид, намедонам Калим гуфтааст ё Соҳиб гуфтааст, мегӯяд бар худпараст мегӯед асрори ишқу мастӣ то бехабар бимирад дар банди худпарастӣ. Ҳам хела як байт аст. Яъне бинед ки хуб шумо хулоса кардед, ба ҳар ҳол ғазала, яъне инҷа чӣ хеле ки гуфтед, сухан дар бораи маърифати ҳастӣ меравад. Яъне Камоли Хуҷандӣ бар он аст ки инсон бо тамоми дороии маънавии худаш гоҳо наметавонад ба маънии аслии ҳастии замину коинот бирасад ё ба маънии аслии зоти асл ё ба маънии Худованд бирасад. Ва ҳамоно бозам ишора мекунад ки лекин инсон бояд кӯшо бошад ки ба он матлаб бирасад. Яъне ва гуфта истодааст ки ман мехоҳам ки мардум монанди Мавлоно чӣ хеле ки Шамса шинохт, инсонҳоям бояд ҳақиқате шиносанд. Вале мутаассифона бозам ҳамин хитур ҷанбаст мекунад ки ҳарчанд мо талқин мекунем, агар дилаш кӯр бошад, агар ниҳодаш аъмо бошад, ӯро мо наметавонем ки ӯро мо ба олами рӯшан масалан раҳнамоӣ кард наметавонем. Ва фикр мекунам ки имрӯза ғазал хуб, ман ҳар дафъа Тоҷибой, ман ҳар дафъа барои бинандагон мегӯям ки вақте ки мо шарҳу тавзеҳ медиҳем, ҳаргиз мо даъвои онро надорем ки куллан тавзеҳ додем ё сухани мо сухани асл аст. Инҷа пешорӯи мо рӯбарӯи телевизион нафарҳое нишастанд ки аз мо донишмандтар, аз мо беҳтару хубтар шеъри Хоҷа Камоли Хуҷандӣ мешиносанд ва ҳар кас ба таври худаш тавзеҳу ташреҳ медиҳад. Ва ҳамун дарё, мо ки алон дар канори дарёи сир нишастем, мо аз асрори ин дарё, ҳамин дарёро ҳам назар мекунем, фақат мо рӯи дарёе мебинем. Чӣ хеле ки шумо дар оғози барнома гуфтед, кӯҳ мебинем, кон намебинем, мо дарёе мебинем, лекин садафу гӯҳаре ки зери дарё ҳаст намебинем. Ва монанди ҳамон дарёи Камоли Хуҷандӣ ҳам чизе аст ки мо назар мекунем ва ба таври истиотати худамо аз он як маъния дар мекашем. Барои суҳбати имрӯза аз шумо сипосгузорӣ мекунам. Барои бинандагони арҷманд хотиррасон мекунам ки ин барномаи Шакаристон буд ва мо имрӯз як ғазали Хоҷа Камоли Хуҷандиро барои шумо шарҳу тавзеҳ додем. Хайр азизон, то барномаҳои дигари Шакаристон бо ашъори ноби Хоҷа Камоли Хуҷандӣ бошед.